ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии вақт аз телевизиони Душанбе. Дар студия Раҳими Карим. Дар оғоз сархати гузоришҳои ин соат. баргузории ҷаласаи васеъи шӯрои амнияти кишвар таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат раиси шӯрои амнияти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ташкили чорабиниҳои гуногун ба муносибати 30-солагии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, тадбирҳои маърифатӣ дар литсеи ҳарбии Вазорати Мудофиа. дастгирии хонандагони болаёқад аз ҳисоби хатмкунандагон, мулоқот доир ба имкониятҳои стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон. тоҷикон оинаи таърихи миллат, даври донишгоҳии ин озмун дар муассисаҳои олии таълимӣ. имрӯз таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси шӯрои амнияти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷаласаи васеъи шӯрои амнияти кишвар доир ба масъалаҳои вазъи муқоимат ба таҳдиду хатарҳои муосир ва чораҳои тақвият бахшидан ба таъмини амнияти давлат ва суботу оромии ҷомеа баргузор гардид. дар суханронии ифтитоҳии худ зимни таҳлили вазъияти воқеии минтақа ва ҷаҳони муосир, роҳбари давлат таъкид карданд, ки дар шароити ҳассоси имрӯза таҳкими амнияти миллӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани фазои сиёсиву иҷтимоии ҷомеа барои давлатдории мо аҳамияти аввалин дараҷа дорад. зикр гардид, ки вобаста ба вазъияти минтақа ва ҷаҳон, масъалаҳои муқоимат ба хатару таҳдидҳои муосир, аз ҷумла терроризм ва экстремизм аҳамияти то рафт мубрам пайдо карда истоданд. дар робита ба ин сохтору мақомоти дахлдор вазифадор карда шуданд, ки кору ҷаҳати иҷрои талаботи стратегияи муқоимат ба терроризм ва экстремизм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ба таври ҷиддӣ ҷонок намоянд. вобаста ба масъалаи маблағгузории терроризм ва пешгирӣ ва ошкор намудани чунин амали хатарнок, ки вақтҳои охир боиси нигаронии ҷиддӣ гардидааст, ба Бонки Миллӣ супориш дода шуд, ки назорати риояи қонунгузориро дар фаъолияти бонкҳои давлатӣ, тиҷоратӣ, хусусӣ ва ташкилотҳои қарзии ғайрибонкӣ ҳангоми пешбурди амалиётҳои бонкӣ пурзур намоянд. сипас раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Ятимов Саймумин доир ба вазъи воқеии таъмини амният ва суботу оромӣ дар кишвар ҳисобот дод. дар охир президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суханронӣ карда, дар назди роҳбарони сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ доир ба пурзур намудани мубориза бар зидди ҳама гуна ҷинояткориву қонуншиканӣ, таъмин кардани амният ва волиёти қонун, тақвияти иқтидори мудофиавии кишвар ва омодабошии ҷузъу томҳои низомӣ, фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ ва хизматӣ барои хизматчиёни ҳарбӣ, тарбия ва интихобу ҷобаҷогузории кадрҳо, баланд бардоштани сатҳи касбияти афсарону сарбозон, риояи талаботи оинномаҳои ҳарбӣ ва қонунияту тартибот вазифаҳои мушаххас гузоштанд. роҳбари давлат махсус таъкид карданд, ки бо дар назардошти вазъи ҷаҳони муосир бояд ба масъалаи тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳии ватандӯстиву худшиносӣ, ҳисси баланди миллӣ ва пешгирӣ кардани шомилшавӣ ба ташкилоту ҳаракатҳои ифротӣ эътибори ҷиддӣ дода шавад. пешвои миллат ба роҳбарони сохторҳои низомӣ супориш доданд, ки навсозии техникии қувваҳои мусаллаҳро тезонида 70 иншооти инфрасохтори сарҳадӣ, аз ҷумла дидбонгоҳҳои сарҳадиро, ки бунёд шуда истоданд, бо тамоми таҷҳизоту шароити зарурӣ соли ҷорӣ ба истифода супоранд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин роҳбарону шахсони масъул ва аъзои комиссияи давлатии таъсисдодашударо бори дигар вазифадор намуданд, ки барои бартараф кардани оқибатҳои офатҳои табиӣ як рӯзи пеш дар шаҳри Хоруғ рух дода, аз ҷумла бо маводи ғизоӣ, либоси гарм ва дигар ашёи зарурии рӯзгор таъмин намудани оилаҳои зарардида тадбирҳои фаврӣ андешанд. бо мақсади омодагӣ, корбарӣ ва баргузории фестивали чорабиниҳо бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷаласа доир шуд. дар раванди ин ҳамоиш ҳамзамон масъалаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мавриди баррасӣ қарор гирифт. бо мақсади омодагӣ, корбарӣ ва баргузории фестивалу чорабиниҳои бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷаласа доир шуд. ҷаласа таҳти раёсати муовинони раиси шаҳри Душанбе, сарпарастони соҳа роҳандозӣ шуд. ҳамчунин дар он муовинони раисони ноҳияҳои пойтахт, намояндагони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, сардорони шӯъбаву бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе ва раёсатҳои кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, фарҳанг, сарраёсати маорифи пойтахт
و راهبران مؤسسه‌های فرهنگی و اجتماعی و دیگر مسئولان اشتراک داشتند. جلسه از دو قسمت عبارت بود. در قسمت اول آمادگی به فستیوال و چهاربینی‌ها بخشیده به روز تأسیس‌یابی قوه‌های مسلح بررسی شد. در این سمت به ساختارهای مسئول دستور و سفارش‌های مشخص پیشنهاد گردید. در ادامه دایر به برگزار نمودن سومین فستیوال دوستی افسران و سربازان و جوانان سنی دعوتی تحت عنوان برای دولت و ملت هم صادقانه خدمت میکنم برگزار نمودن فستیوال گلچین سرودهای وطندوستانه سرود سرباز، همچنین برگزار نمودن عملیات وطندوستانه شهری جوانان تحت عنوان حمایت وطن مرام ما جوانان دستورهای ضروری داده شد. در قسمت دوم جلسه که فراگیر جلب جوانان به دعوت حربی و کاربری برای تامین دعوت بهاره جوانان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان بود، مسئولین دستور و سفارش‌های مشخص گرفتند. باید گفت که امروزها جوانان خدمت در صف قوه‌های مسلح را وظیفه اساسی خود دانسته سربلندانه خدمت حربی را ادا می‌نمایند. سال 2022 نقشه اندازها و دیگر پرداخت‌های حتمی عمومی در ناحیه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه به اندازه 100.2% اجرا گردیده با بودجت 895.4 میلیون سامانی وارد کرده شده است. با اطلاع رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه نشاندادی مذکور نسبت به همین دوره سال 2021 10.1 میلیون سامانی زیاد میباشد. در سال سپری گردیده در ناحیه اسماعیلی سامانی همزمان با تطبیق هدف‌های سازنده در بخش‌های صنعت، راهداری، معارف، تندرستی، فرهنگ، ورزش و دیگر ساحه‌ها دستاوردهای نظررس به میان آمده، اکثر نشاندادهای اقتصادی تامین گردیدند. با نظرداشت ارتباط قوی داشتن بیشتر مسائل اجتماعی و اقتصادی، وسعت کارهای بدنی و بلندبرداشتن سطح و صفت زندگی ساکنان با اجرای نقشه‌های انداز و پورگردانی بودجت، رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه در سال 2022 با تطبیق تدبیرهای مشخص در سمت استفاده ثمرناک امکانات‌های موجوده، پورا به کار انداختن مکانیزم و منبع‌های لوگی جمع‌آوری اندازها به نشاندهنده‌های نظررس نائل گردیده است. در سال گذشته نقشه اندازها و دیگر پرداخت‌های حتمی عمومی در ناحیه به اندازه 101.2% اجرا گردیده و بودجت 895.4 میلیون سامانی وارد کرده شده است که نشاندادی مذکور از نقشه پیش‌بینی گردیده 16.2 میلیون سامانی و نسبت به سال 2021 10.1 میلیون سامانی زیاد میباشد. رسلان قادرزاد اطلاع داد که در سال گذشته در دوره تطبیق هدفی چهارم استراتژی صنعتی کنونی با صورت کشور در ناحیه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه 8 کارخانه و کارگاه نو با 750 جای نوی کاری به استفاده داده شده. حجم استحصال محصولات صنعتی به 517.3 میلیون سامانی رسانده شده است که در مقایسه با سال 2021 9 میلیون سامانی زیاد میباشد. در مجموع شماره کارخانه‌های صنعتی در این ناحیه پایتخت مملکت 81 عدد ارزیابی گردید. در این سال در دوره اجرای هدف‌های بنیادکاری و سازندگی در دوره مطابق نمودن کوچه و خیابان‌های حدود ناحیه به نقشه گنرالی شهر دوشنبه تدبیرهای مشخص عملی گردیده با صاحبکاران و شخصان علاهیده همکاری زیچ به راه مانده شد. ابراز گردید که در حدود ناحیه از جانب صاحبکاران بنیاد زیاده از 56 خانه‌های استقامتی بلندآشانه به طور زمانوی ادامه دارد و در سال گذشته 139500 متر مربع بناهای بلندآشانه به استفاده داده شده است. هدف‌های سازندگی و بنیادکاری در حدود ناحیه با وسعت ادامه داشته به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی بیش از 830 چاره‌بینی در سمت و ساحه‌های گوناگون از جمله صنعت و راهداری، معارف، تندرستی، فرهنگ، ورزش و دیگر بخش‌ها عملی می‌گردد. در سال گذشته از نقشه‌های پیش‌بینی گردیده به استقبال این جشن بزرگ ملی در ناحیه اسماعیلی سامانی 109 چاره‌بینی از جمله در ساحه‌های صنعت و معارف، خدمت‌رسانی و کمونالی و رنگ‌آور بناهای استقامتی عملی گردیده دستاوردهای مشخص به میان آمده است. سال 2022 بودجت ناحیه سینو از روی کانتینگنت عمومی با مبلغ 996 میلیون سامانی یا 103% تامین گردید. در این زمینه به بودجت 24 میلیون سامانی مبلغ برزیاد وارد گردید. قید شد ضمن نشست مطبوعاتی اوید به جنبش نتیجه‌های رشد اجتماعی اقتصادی ناحیه سینو شهر دوشنبه. معلومات بیشتر در مطلب همکارمان سعادت طاهری. در جریان نشست مطبوعاتی رهبریت ناحیه سینو ذکر شد که در حدود ناحیه 243 عدد کارگاه و کارخانه‌های صنعتی فعالیت دارند که در آنها استحصال 72 نمود محصولات به راه مانده شده است. در سال سپری گردیده از جانب کارخانه‌های صنعتی ناحیه در مجموع به مبلغ 1.4 میلیارد سامانی محصولات استحصال گردید که نسبت به سال 2021 به مبلغ 261.1 میلیون سامانی زیاد بوده. سرعت افزایش آن 121.8% را تشکیل می‌دهد. اینچنین گفته شد که در سال 2022
2022 таъсиси ҷойҳои кории нав, иловагӣ ва барқароршуда дар маҷмӯъ 14000 ташкил медиҳад ки нисбат ба соли 2021 3018 нафар зиёд мебошад. дар соли 2022 дар ҳудуди ноҳия 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 3736 хонанда, 3 муассисаи таълимии томактабӣ барои 400 ҷой, 1 бинои маъмурӣ, 4 иншоотҳои варзишӣ ва 8 адад коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бо 179 ҷойи нави корӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. ҳамзамон зимни баромади роҳбарияти ноҳия гуфта шуд ки аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия дар олимпиадаҳо 1113 нафар иштирок намуданд ки аз ин шумора 574 нафарашон дар байни ноҳияҳои ҷумҳурӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ки ноҳияи Сино аз ҷиҳати гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ дар байни ноҳияҳои шаҳри Душанбе дар ҷойи аввал мебошад. зикр рафт ки муроҷиати шаҳрвандон низ дар ноҳия сари вақт баррасӣ шуда ба сокинон дар муҳлатҳои муайян ҷавоб гардонида мешавад. дар идомаи нишасти матбуотӣ миёни хабарнигорон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино саволу ҷавоб сурат гирифт. бо мақсади шарҳу тавзеҳи бандҳои паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирии содиркунии амалу кирдорҳои номатлуб аз ҷониби ҷавонону ноболиғон ва баррасии роҳҳои ба илму дониш роҳнаму сохтани ин қишри ояндасози ҷомеа дар бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 ноҳияи Шоҳмансур бо иштироки директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия, раисони кумитаҳои маҳал ва фаъолони ҷомеа мулоқоти судманд доир гардид. дар вохӯри навбатӣ ки дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 ноҳияи Шоҳмансур бо иштироки директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия, раисони кумитаи маҳал ва фаъолони ҷомеа доир гардид, сардори раёсати огоҳонӣ ва пешгирии вайронкунӣ миёни ҷавонон ва ноболиғони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ва сардорони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Шоҳмансур ҳамзамон намояндагони шуъбаи маорифи ноҳия ширкат ва суханронӣ намуданд. зимни суханрони хеш ҳозирин таъкид намуданд ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми навбати хеш ба масъалаи тарбия ва тандурустӣ ва ба илму донишҳои замонавӣ фаро гирифтани ҷавонон таъкидҳои махсус намуда, масъулини сохторҳои давлатиро муаззаф сохтанд то барои илмомӯзии наврасон тамоми чораҳои заруриро роҳандозӣ намоянд. ба иттилои ширкаткунандагони ин мулоқот, гарчанде аз қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд чандин сол сипарӣ гардида бошад ҳам ҳанӯз аз ҷониби баъзе аз волидайн бемасъулиятӣ ба чашм мерасад. ин аст ки ҳанӯз сарзадани муноқишаҳои гурӯҳӣ миёни наврасон, содир намудани ҷиноятҳои дуздию хӯратгарӣ, бо худ гардонидани явруқи сард, махсусан корд ва шабгардию ба амалҳои ношоям дар задани наврасон решака нагардида боиси ташвиш гардидааст. дар ин замина таъкид гардид ки бояд ҳамагон дастаҷамона дар тарбияи наврасон саҳми арзандаи худро гузорем. дар идома дигар иштирокдорон қайд намуданд ки тарбияи насли наврас аз оила оғоз гардида дар муассисаҳои таълимӣ рушд такомул меёбад. ноқисиҳо дар тарбияи кӯдакону наврасон пеш аз ҳама аз оғӯши оила ибтидо мегирад. волидайн бештар банди ташвишҳои рӯзгордорӣ гашта ба кӯдакони худ ва рафтору кирдори онҳо кам таваҷҷӯҳ менамоянд ва аксаран кӯдаконро камтар назорат мекунанд. дар қисмати дигари мулоқоти мазкур миёни ширкатдорону маърузачиён саволу ҷавоб ва пешниҳодҳои муфид сурат гирифт. дар толори муассисаи давлатии коллеҷи кӯҳӣ ба номи Сороҷон Юсупова вобаста ба шарҳу тавзеҳи нуктаҳои асосии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар вохӯрии судманд доир гардид. дар ҳамоиш масъулини ноҳия, намояндагони бахшҳои занону ҷавонон ва масъулини коллеҷ иштирок ва суханронӣ намуданд. матлаби бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон воқеан ҳам дастури муҳим ва раҳнамусоз барои ҳар як сокини кишвар, алалхусус наврасону ҷавонон маҳсуб ёфта, ҳар як шахси ватандӯстро водор месозад ки дар рушди минбаъдаи ватани маҳбубамон Тоҷикистони соҳиби истиқлол нақши сазовор дошта бошад. ин нуқта таъкид гардид зимни суханронии муовини раиси ноҳияи Фирдавсӣ бо устодону таълимгирандагони муассисаи давлатии коллеҷи кӯҳӣ ба номи Сороҷон Юсупова. мавсуф дар идомаи суханронӣ хеш саҳми беназири пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пешрафт, ободию шукуфоии кишвар, дастгирию ғамхориҳои ҳамешагиашон нисбат ба табақаҳои гуногуни ҷомеа, аз ҷумла наврасону ҷавонон ва маъюбону камбизоатон ёдовар шуда, ҳозиринро баҳри содиқ будан ба кору пайкорашон даъват намудани аҳли ҷомеа ба илмомӯзӣ, дӯст доштани ватан ва арзгузорӣ ба муқаддасоту арзишҳои миллӣ даъват намуд. дар идома дигар иштирокдорон низ ба сухан баромада зикр намуданд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат,
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамасола бо паёми худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон баромад намуда ба масоили рушди тараққиёти соҳаҳои ҳаётан муҳими давлат, пешрафти ҷомеа, баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ, густариши фазои инноватсионӣ ва дигар бахшҳои калидӣ ишораҳои махсус зоҳир намуда баҳри рафъи камбудиҳои ҷойдошта ба роҳбарони мақомотҳои дахлдор дастуру супоришҳои мушаххас медиҳанд. бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ташкилоти ҷамъиятии пайравони пешвои миллат аз ҷониби маҳфили доимомалкунандаи ватанпарвар ҳамоиши сиёсию фарҳангӣ бахшида ба сисолагии қувваҳои мусаллаҳи кишвар баргузор гардид. шарҳи ин мавзӯъ дар сюжеи навбатии барнома. дар ҳамоиши сиёсиву фарҳангӣ бахшида ба сисолагии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таҳти унвони саҳми ҷавонон дар пойдории артиши миллӣ, намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони ташкилоти ҷамъиятии пайравони пешвои миллат, сарбозону афсарон, аъзоёни маҳфили доимоамалкунандаи ватанпарвар ва ҷавонони синни даъватӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. сараввал муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Собирзода Парвиз баромад намуда, афсарону сарбозонро бо ҷашни 30-уми солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон табрик карданд. зикр шуд ки артиши миллӣ кафили суботи сиёсиву иҷтимоии мамлакат буда, хизмат ба ватан ва муҳофизати сарзамини аҷдодӣ яке аз вазифаҳои муқаддас, қарзи шаҳрвандӣ ва рисолати виҷдонии ҳар як сокини кишвар ба ҳисоб меравад. инчунин зимни ҳамоиш намояндаи маҳфили доимамалкунандаи ватанпарвар вобаста ба фаъолияти маҳфил, ҳадаф ва вазифаҳои он суханронӣ намуда, таъкид намуд ки занону духтарон бо боварии комил дар қатори афсарону сарбозони шуҷои ватан дар ҳимояи ин марзу бум саҳмгузор мебошанд ва нахоҳанд гузошт ки пои нохалаф ба хоки диёр роҳ ёбад. дар қисмати хотимаи чорабинӣ аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон ба афсарону хизматчиёни ҳарбии сохторҳои вазорати мудофиа сипоснома тақдим гардид. ҳамоиш бо баргузории қисмати фарҳангӣ хотима ёфт. мактаби давлатдорӣ эмомалӣ раҳмон ки дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият дорад, метавонад барои омӯхтану огоҳ шудани ҷавонон аз мактаби бузурги идоракунии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон заминаи мусоид фароҳам орад. ин навбат аввалин магистрони магистратураи ин мактаб соҳиби диплом шуданд. гузориш дар ин бора омода шудааст. дар маросими хатми аввалин магистрантони магистратураи мактаби давлатдории эмомалӣ раҳмон ва магистратураи хизматчиёни давлатии таҳсилоти шабона ки дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир гардид, мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон музаффар давлатзода, роҳбарати агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони ташкилоту созмонҳои гуногун ва роҳбарату кормандони академияи идоракунии давлатӣ иштирок намуданд. бо муроҷиат ба хатмкунандагон гуфта шуд ки шумо хушбахттарин нафароне мебошед ки аввалин шуда мактаби давлатдории эмомалӣ раҳмонро омӯхтед ва роҳи худро дар оянда мунаввар сохта дар рушди иқтисодию иҷтимоии мамлакат саҳми бориз хоҳед гузошт. ҳамчунин иброз гардид ки бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати таълиму тарбия ва пурқувват намудани иқтидори ҳайати кадрӣ, хизматчиёни давлатӣ ва таҳқиқу омӯзиши мактаби давлатдории эмомалӣ раҳмон, академияи идоракунии давлатӣ дар асоси розигӣ ва дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон магистратураи мактаби давлатдории эмомалӣ раҳмонро таъсис додааст. ҳадаф аз ташкили магистратураи мазкур омӯзиши мактаби идоракунии давлатдории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. ҳамзамон академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо бунёди ҳанзайдели ҷумҳурии федеративии Олмон аз соли 2009 то инҷониб ҳамкории илмӣ фарҳангиро дар самти баланд бардоштани самаранокии вазифаҳои мақомоти давлатӣ ва такмили ихтисоси касбии хизматчиёни давлатӣ ҳамкории пурсамар ва натиҷабахшро ба роҳ мондааст. пас аз хатми зинаи магистратураи мазкур, хизматчиёни давлатӣ бо донишу малакаи нав ва кордониву зиракии сиёсӣ ба ҷои кори худ дар мақомоти гуногун баргашта, ҷиҳати пешбурду татбиқи сиёсати пешгирифтаи ҳукумат
ва президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин таъмини рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа ва амалишавии ҳадафҳои стратегии пешгирифтаи ҳукумати кишвар кору фаъолияти худро бо ҳисси баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ, ташаббускориву созандагӣ, арзшгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ва бо нерӯи нави илмию амалӣ идома медиҳанд. ما در طول یک سالی که در اکادمیا تحصیل نمودیم به واسطه روند تحصیل با 3 زبان به راه مانده شده بود که متخصصان ورزیده اوید به فعالیت پیشوای معظم ملت یعنی درس های مفید میگذاشتند و ما در عمل برای تطبیق نمودن این سیاست پیشوای معظم ملت سهم خود را میگذاریم. همین طور در وضعیت تنتنوی دیپلم های زینه ماجستراتورا سپاریده شد. بهر تأمین برابری گندری و در عمل تطبیق نمودن سیاست حکومت کشور در سمت اشتراک زنان در خدمت دولتی سال 2023 در زینه ماجستراتورای مکتب دولتداری امامعلی رحمان 44 نفر ماجسترانت که از اینها 23 نفرشان زن میباشند، اینچنین در زینه ماجستراتورای خدمتچیان دولتی بنیاد هانس زایدل جمهوری فدراتیوی آلمان از شماره عمومی 50 نفر ماجسترانت 12 نفر آنها را زنان و بانوان تشبسکار تشکیل میدهند. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат бо амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз 7 июли соли 2022 ба ифтихори 115-солагии академик бобоҷон ғафуров гузаронда шуда, мақсади он огоҳ кардан аз таъриху фарҳанги қадимаи халқи тоҷик ва ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани он мебошад. дар доираи баргузории озмуни мазкур дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон даври донишгоҳии он баргузор гардида, غالبان معین و به دور نوحیوی راه خط گرفتند. ضمن افتتاح دور دانشگاهی آزمون تاجیکان آینه تاریخ ملت، معاون رکتور عاید و علم و اینواسیون دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان اسلامبek خورکاشوف از تشبس‌های سازنده و دوربینانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان یادآور شده ابراز داشت که به خاطر ارجگذاری به تاریخ پر افتخار ملت تاجیک، آموزش عمیق و همه‌جانبه کارنمایی‌های شایسته نیاگان ملت تاجیک در طول تاریخ، تقویت حس خودآگاهی و خودشناسی ملی، افتخار وطنداری، تحکیم حافظه تاریخی و به این وسیله شناخت نقش خلق کهن‌بنیاد و فرهنگسالار تاجیک در رشد تمدن انسانیت که با دلیل‌های ردناپذیر و با تکیه به سرچشمه‌های علمی و تاریخی در کتاب ماندگار و پرارزش اکادمیک باباجان غفورov تاجیکان درج گردیده است، زیر سرپرستی پیشوای معظم ملت بخشیده به 115 سالگی این ابرمرد تاجیک سال 2023 آزمون جمهوریوی تاجیکان آینه تاریخ ملت اعلان گردید. ضروریت و اهمیت این شاهاصر باباجان غفورov در آن است که در این تاریخ طولانی اینو برای همین نامش هم دقت تاریخ قدیمترین قدیم عصرهای میانه و دوره نو یعنی تا سال 1917 در این شاهاصر عکس یافته است. البته یک دقت سال 1972 این اثر اول با نام تاجیکان یعنی تاجیکی به زبان روسی نشر گردید. سال 72 این دوره ای که البته با چنین نام برآوردن کتاب این قریب ممکن نبود در شرایط اتحاد شوروی، لیکن باباجان غفورov توانستند در همون دوره نسبتاً مرکب همین شاهاصر خود را برآورده نه تنها به مردم ما به مردم جهان یعنی نشان دادند که مردم ما تاجیکان تاریخی بوی دارد، تاریخی غنی دارد، واقعه های خیلی هم غنی را اثر گذراندند، یعنی پستی بلندی های زندگی را گذراندند، صحیفه های قهرمانی دارند، صحیفه های فاجعه‌ای دارد که این را باید جوانان امروزه دارند. سپس دانشجویان طبق رویخط در نزد هیئت حکمان در دایره سوالنامه در زمینه نظامنامه درج گردیده مهارت و قابلیت خود را نشان دادند. باید گفت که جهت در سطح بلند تشکیل برگزار نمودن آزمون مذکور ریاست دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان هنوز از اول اعلان تشبس پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در بابت برگزاری آزمون کار آغاز نموده بود. یادآور باید شد که دور انتخابی اشتراکچیان آزمون در سطح فاکولتت ها با فراگیری 486 نفر دانشجویان صورت گرفته به دور دانشگاهی 192 دانشجو راه خط گرفتند. باعث قید است که آزمون بالا ذکر فراگیر تمام آموزگاران
докторантон, магистрантон, донишҷӯён ва хонандагони донишгоҳ ва филиалу литсеҳои он дар вилоятҳои Хатлон ва Суғд мебошад. бо ташаббуси раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон бо ҷалби мутахассисони соҳаи тандурустӣ машварати маърифатии ҳуқуқӣ доир гашт, ки дар он масъулин асосан атрофи тарзи ҳаёти солим ва рушди инкишофи худи инсон ҳарф заданд. оила бақои давлат ва ҷамъият буда зерсутун ва пойдевори тарбияи насли навраз маъз аз он сарчашма мегирад. яке аз масъалаҳои мубрами ҳаёти имрӯзаи ҷомеа бунёди оилаву ҷомеаи солим ва тарбияи насли ояндасоз ба шумор меравад, ки ҳалли дурусти он ба тарзи ҳаёт ва ҷараёни инкишофи худи инсон ва рушди ҷомеа вобаста аст. раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои банди 25 нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2023 дар шаҳри Душанбе дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ машварати маърифатии ҳуқуқиро бо иштироки намояндагони соҳаи тандурустӣ ва омӯзгорони донишён ташкил намуд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур солимгардонии фазои маънавии оилаҳо, пешгирии ҷудошавии оилаҳои ҷавон, пешгирии никоҳи хешутаборӣ, баландбардоштани тафаккуру андешаи наҷибу асолати оиладорӣ, ҳифзи ифтихор ба тозагию муқаддасоти оилавӣ ва баландбардоштани донишҳои ҳуқуқӣ ва сиёсӣ миёни ҷавонон мебошад. масъулин зимни баромади худ изҳор доштанд, ки фаъолияти иҷтимоии инсон оқилона ба роҳ мондани фаъолияти корӣ ва истироҳати фаъол дар реҷаи рӯз, дуруст ташкил намудани фароғати фарҳангӣ, ҳаракати фаъоли муносиб, гигиенаи шахсӣ, истифодаи қувваҳои шифобахши табиат, хурду хӯроки дуруст, ҳолати сиҳатӣ психологӣ дар оила, фаъолияти меҳнатӣ ва таълимӣ дар коллектив, ҳамаи инҳо бо ҳамдигар вобаста буда ба умилҳои тарзи ҳаёти солим дохил мешаванд. соли равон низ аз ҷониби роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои хоҳишмандони таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷи мамлакат, махсусан давлатҳои шомили низоми маорифи пешрафтаи даҳгонаи дунё имконот ва шароити васеъ пешбинӣ гардида, аллакай бурсияҳо ҷудо гардидааст. тибқи маълумоти масъулини муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалии вазорати маориф ва илм дар асоси нақшаи дурнамо барои таҳсили солҳои 2023-2024 ба шаҳрвандони мамлакат аз рӯи стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон 120 ҷо ҷудо гардидааст. дар доираи мулоқоти роҳбарияти маркази барномаҳои байналмилалӣ бо хонандагони муассисаи давлатии литсей барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Душанбе шартҳои иштирок дар озмуни таҳсилот дар масоили таҳсилоти олии хориҷи мамлакат шарҳ дода шуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои омода намудани мутахассисон дар давлатҳои хориҷӣ ки низоми маорифашон пешрафта мебошад таваҷҷӯҳи хоса медиҳад. ҳамасола дар доираи стипендияи байналмилалии президентии дурахшандагон нафарони зиёд дар муассисаи таҳсилоти олии давлатҳои хориҷӣ дохил гардида идомаи таҳсил мекунанд. бино ба иттилои масъулони муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳсили солҳои 2023-2024 ба шаҳрвандони мамлакат аз рӯи стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон 120 ҷои ҷудо гардида қабули ҳуҷҷатҳо барои иштирок дар озмун то 1 март дома меёбад. имтиҳонҳо бошад аз 1 то 12 март аз тариқи марказҳои миллии тестӣ ва комиссияи ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад. бо ташаббуси асосгузори солу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз солҳои аввали истиқлолияти давлатӣ барои лоиқатмандон ва барои нафароне ки донандаи забонҳои хориҷӣ ҳастанд шароит фароҳам оварда шудааст то имконият ҳаст ки ин хонандаҳо таҳсил дар давлатҳои хориҷа аз ҷумла ба давлатҳое ки ба низоми маорифи пешрафтаи дунё даҳгона шомил шудагӣ ҳастанд таҳсили худро дар ҳамон кишварҳо идома диҳанд. то имрӯзҳо зиёда аз ҳазорҳо мутахассисон дар давлатҳои хориҷа омода карда шудааст ва онҳо имрӯзҳо дар соҳаҳои гуногуни кишвар кору фаъолият карда истодаанд. шартҳои иштирок дар озмун дар доираи мулоқоти роҳбарияти муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ барои хатмкунандагони муассисаи давлати литсей барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе фаҳмонда шуд. таъкид гардид ки ҳамасола дар доираи стипендияи байналмилалии президентии ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон ва ҳамкориҳои судманди ҳукумати мамлакат бо давлатҳои хориҷи дуру наздик садҳо нафар хоҳишмандон имкони таҳсил дар пешрафтатарин муассисаи таҳсилоти олии давлатҳои хориҷиро пайдо мекунанд. тибқи маълумот соли гузашта 36 нафар хандкардаи литсей барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе аз ҷумла муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ барои идомаи таҳсил дар донишгоҳи донишкадаҳои хориҷи мамлакат дохил гардиданд. баргузории мулоқоти мо бо хонандагон ё ин ки хатмкунандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ аз қабили гимназия литсейҳо ва муассисаи
таҳсилоти типи наве ки имрӯзҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон ташкил карда шудааст тибқи нақшаи кори комиссияи ҷумҳуравӣ мебошад ва мақсади асосӣ бозёфти он хонандагоне ки лаёқатманд ҳастанд донандаи забони хориҷӣ ҳастанд ва онҳо метавонанд дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии давлатҳои хориҷӣ бо муваффақ ва бо баҳои аъло хатм карда беҳтарин мутахассис шуда он норасоии мушкилоти кадриро дар ҷумҳурии тоҷикистон бартараф намоянд. айни ҳол дар муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болоёқати шаҳри душанбе 916 нафар хонанда ба таълим фаро гирифта шуда ҳамасола наздики 100 нафар онро хатм мекунанд. таҳсил дар ин муассисаи таълимӣ аз рӯи равияи илмҳои тиббӣ риёзӣ бароҳ монда шуда хонандагон ҳамасола дар олимпиадаи ҷумҳуриявию байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд ва ҷумҳурии тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд. соли 2022 97 нафар хонандаи ин муассиса дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ 22 нафар дар олимпиадаи байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. инчунин 7 нафар хонанда дар озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм шуданд. шароит ва имконоти муосири таҳсил дар ин муассиса дастовардҳои хонандагонро сол аз сол бештар мекунад. дар доираи нақшачорабиниҳои раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе мунтазам дар ҳудуди сохторҳои гуногун аз ҷумла қисмҳои низомӣ барномаҳои рангини фарҳангиву театрӣ пешниҳод карда мешавад. чорабинии навбатӣ ба муносибати 30-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд. чорабинии фарҳангӣ бо ибтикори муассисаи давлатии театри намунавии миниатурии оинаи назди раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар қисми низомии 6593-и сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ташкилу роҳандозӣ гардида дар он аҳли ҳунар бо пешниҳоди барномаи рангини идона хотири афсарону сарбозони ин воҳиди низомиро шод намуданд. мавриди зикр аст ки дар назди муассисаи давлатии театри намунавии миниатурии ансамбли созҳои халқӣ ташкил гардидааст ки дар чорабинӣ аксаран ҳунармандони ҷавони он бо сурудҳои ватандӯстона хотири ширкатдорони чорабиниро болида намуданд. ҳамзамон аз ҷониби ҳунармандон барномаи рангини театрӣ ки иборат аз саҳнаҳои ҳаҷвию тарбиявӣ буд пешниҳод шуд ки хеле ҷолибу хотирмон ва писанди ҳозирин гардид. роҳбарият ва кормандони муассисаи давлатии театри намунавии миниатурии оина талош доранд ки бо барномаҳои ҷолибу диданӣ меҳмони қисмҳои низомӣ гардида хотири дӯстдорони фарҳангу ҳунарро шоду масрур гардонанд. зеро дар доираи нақшачорабиниҳои мавҷуда фаъолияти театр беҳтар гардида мунтазам ташкили чунин ҳамоишҳо дар назар мебошад. дар маҷмӯъ чорабинии идона ба муносибати 30-солагии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар ин қисми низомӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид ва афсарону сарбозон таъкид доштанд ки ҳамеша баҳри пойдории сулҳу ваҳдат талош менамоянд. бо мақсади баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳии насли наврас бахусус таълимгирандагони муассисаҳои таълимӣ пайваста чорабиниҳои ҳарбӣ ватанпарастӣ ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. дар арафаи таҷлили солгарди таъсисёбии рӯзи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ин чорабиниҳо зиёдтар баргузор мегарданд. дар асоси муқаррароти нақшаи чорабиниҳои сарраёсати маърифи шаҳри душанбе ва шуъбаи маърифи ноҳияи фирдавсӣ оид ба омодагӣ ва таҷлили ҷашни 30-солагии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муассисаҳои томактабӣ вазифадор гардиданд ки ба ин муносибат баргузории силсилаи вохӯрибу чорабиниҳои маърифатӣ ва ватанпарастиро дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабии шаҳри душанбе ташкилу роҳандозӣ намояд. дар ҳамин замина бо иштироки тарбиятгирандагони фаъол дар муассисаи давлатии таълимии томактабӣ ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 127 ноҳияи фирдавсӣ барномаи рангини фарҳангӣ омода гардидааст ки хеле ҷолибу хотирмон сурат гирифт. ба иттилои масъулин ташкилу баргузории чунин ҷамъомадҳо бо иштироки кӯдакон дар арафаи ҳама гуна иду ҷашнҳо ва санаҳои муҳими таърихӣ доир карда мешудааст ки он ба хотири баланд бардоштани ҳисси меҳанпарастии насли наврас мусоидат менамояд. дар муассисаи мо бахшида ба рӯзи артиши миллӣ чорабинӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ кӯдакон дар васфи ватан, артиши миллӣ, сарбозон шеърҳо қироат намуданд, таронаҳо хонданд, бозиҳои эстафета гузарониданд. мақсади аз баргузории чунин чорабинӣ кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, мардонагӣ, ҷасурӣ, шуҷоат тарбия намудан аст.
натиҷаи татбиқу амалинамоии дурусту самараноки барномаҳои таълимии томактабӣ аст ки кӯдакон дар ин чорабинӣ фаъолона иштирок намуда доир ба васфи ватан модар ва шаҳри душанбе бо ду забон тоҷикӣ ва русӣ шеър қироат намуда суруд сароиданд. инчунин бо баргузории чунин ҷамъоматҳои маърифатӣ савияи худшиносиву худогоҳӣ ва меҳанпарастии насли наврас аз зинаи таҳсилоти томактабӣ баланд бардошта мешавад. ҳифзи марзу буми кишвар, таъмини амният, поздоштани таърихи қадимаю фарҳанги бои миллат аз ҳар як шаҳрванди ватанпарвару ватандӯст ва аз он нафароне вобастагӣ дорад ки имрӯз ҳамчун сипари боэътимод дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон хизмат ва кору фаъолият доранд. бинандагони гиромӣ инҷо расидем ба анҷоми барномаи иттилоотии вақт. пайгири барномаҳои дигари телевизиони душанбе бимонед. хайр, шоду тансиҳат бошед.